шинохти хонандагони болаю қад индикаторҳо ва ташхиси педагогӣ, психологӣ машварати илмие буд ки доираи васеи олимон, мутахассисон ва коршиносонро дар муассисаи давлатӣ Маркази ҷумҳуриявӣ дарёфт ва рушди истеъдодҳо ба ҳам овард. Ёсимин Элназарзода ва Завқибеки Зубайд аз рафти ҳамоиши илмӣ гузориш медиҳанд. با مقصد دریافت خوانندگان بالایوقت، رشد قابلیت ذهنی آنها، جلب تشویق خوانندگان با استعداد به کارهای علمی، تحقیقات و اختراع‌کاری، تشکر تفکر علمی، بیدار نمودن ذوق آنها در حل مسائل غیرعادی، مساعدت در انتخاب باشعورانه کسب و دوام دادن تحصیل در زمینه‌های منبع تحصیلات در مؤسسه دولتی مرکز جمهوری دریافت و رشد استعدادها، سمینار مشورتی علمی در موضوع شناخت خوانندگان بالایوقت، индикаторҳо ва ташхиси педагогӣ, психологӣ баргузор гардид. Дар кори семинар коршиносоне ки бевосита дар ин самт фаъолият менамоянд ва таҷрибаи ғанӣ доранд, даъват гардида, ҳамзамон аз ҷониби онҳо тавассути технологияи муосири коммуникатсионӣ дастрасии озод пешниҳод карда шуд. қайд гардид ки дар ташхиси муассир ва дастгирии кӯдакони лоёқатманд ҳамкории ҳамаи иштирокчиёни раванди таълим, омӯзгорон, волидон, равоншиносон ва дигар мутахассисон муҳим мебошад. рушди нерӯи кӯдакони лоёқатманд на танҳо ба рушди шахсии онҳо мусоидат мекунад, балки захираи муҳими ҳар ҷомеа мебошад. омӯзгорон бо дарки хусусият ва ниёзҳои хонандагони болайоқат метавонанд дар муваффақият ва худшиносии онҳо саҳми назаррас гузоранд. масъалаи дарёфт ва рушди хонандагони болайоқат, махсусан шинохти хонандаи болайоқат бо истифода аз усулҳои педагогӣ ва психологӣ ва инчунин донистани индикаторҳое ки болайоқат ва соҳиби истеъдод будани хонандагонро нишон медиҳад, яке аз масъалаҳои муҳими соҳаи маориф ва илм, махсусан илми педагогика ва равияи педагогикаи лоёқатмандӣ маҳсуб мегардад. ба ҳамин мақсад бо ташаббуси Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо имрӯз гирди як мизи мудаввар ҳамаи олимону коршиносон ва муҳаққиқоне ки дар ин самт тадқиқотҳо анҷом доданд ё рисолаҳои номзадӣ ҳимоя намуданд, гирди ҳам оварда шуданд, то вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни ин масъала баёни андеша намоянд ва ҷанбаҳои гуногуни масъалаи ташхиси кӯдакони болайоқат, дарёфти кӯдакони болайоқат дар синни томактабӣ, синни мактабӣ ва баъд аз инам яъне баррасӣ карда шаванд ва дар назар дошта шудааст ки дар асоси андешаҳо, пешниҳодҳо ва гуфторҳои муҳаққиқону коршиносоне ки имрӯз дар семинар машварати илмӣ иштирок менамоянд, як дастурамали методи оид ба шинохти хонандаи болайоқат таҳия карда шавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ ба рушди қобилияти кӯдакони лоёқатманд таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф ва дастгирии ҷавонону наврасон диққати махсус дода, дар ин самт тадбирҳои судманд амалӣ менамоянд. дар рафти семинари машварати илмӣ масъалаҳои матраҳ шуда аз қабили ташхиси психологӣ, лоёқатмандӣ, муайян намудани самтҳои лоёқати кӯдакон ва дигар ҷанбаҳо баррасӣ гардид. Ёсимин Элназарзода, Завқибеки Зубайд, Душанбе, Хабар.